дар нашри навбатии бахши аҷоибот мо доир ба футболбози фаронсавӣ Карим Бензема ба шумо маълумот медиҳем. Пас мутаваҷҷеҳ бошед. Карим Мустафа Бензема 19 декабри соли 1987 дар шаҳри Лиони давлати Фаронса таваллуд шудааст. бобои ӯ дар деҳае ки воқеъ дар Алҷазоир буд зиндагӣ мекард. ба Лион дар солҳои 50-ум кӯчид. Падари Карим Ҳафид дар Алҷазоир таваллуд шудааст ва модараш Ваҳида дар шаҳри Лион чашм ба олами ҳастӣ кушода ба воя расидааст. аммо оилаи ӯ низ аз Алҷазоир омада буданд. Карим фарзанди сеюми оила буд. ӯ аз хурдӣ бозии футболро дӯст медошт. аввалин дастаи футбол дар ҳаёти Бензема Брон Террион буд, ки дар системаи дастаҳои ҷавонон ҳисобида мешуд. соли 1996 ӯ ба Олимпик Лион пайваст ва бори аввал дар ҳайати даста соли 2004 дохил шуд. дебюти ҳирфаии худро дар мавсими 2004-2005 анҷом додааст. солҳои 2005-2006 дар дастаи мунтахаби то 19-сола дар 8 бозӣ ширкат варзидааст ва 4 гол задааст. баъдтар ӯ ба дастаи ҷавонон даъват карда шуд, ки дар он дар бозиҳои интихобии мусобиқаи Аврупо байни ҷавонон соли 2007 ширкат варзид. дар бозии ниҳоии мунтахаби Фаронса ғайричашмдошт аз тими миллии Исроил ба таври маҷмӯъ мағлуб шуд. дар он мусобиқа Бензема дар ҳамаи 5 бозӣ ширкат варзид, аммо ягон гол зада натавонист. дар моҳи декабри соли 2006 ӯ ба тими миллии Фаронса барои бозӣ бо тими миллии Юнон даъват шуда буд, аммо ба далели ҷароҳат ӯ ҳеҷ гоҳ дар майдон ҳозир нашуд. ҳамзамон Бензема пешниҳоди Федератсияи футболи Алҷазоирро дар бораи бозӣ дар тими миллии Африқои Шимолӣ рад кард. мавсими солҳои 2007-2008 барои Карим Бензема давраи муваффақият ба шумор мерафт, ки дар ҳамаи мусобиқаҳо зиёда аз 30 гол ба самар расонид. аз рӯи натиҷаҳои ин мавсим Карим бо нишондиҳандаҳои футболи Фаронса футболбози сол дар Фаронса шинохта шуд ва инчунин аз рӯи версияи баҳогузории футболи Фаронса ба тими сол шомил карда шуд. ғайр аз он Бензема барои беҳтарин нишондиҳандаҳояш ҷоми Браворо гирифт. моҳи июли соли 2009 пас аз як мавсими дигар дар Лион Бензема ба маблағи 35 миллион евро ба дастаи Реал Мадриди Испания гузариш намуда шартномаи 6-сола ба имзо расонид. пас аз он ки мавсими аввалини худро барои ҷойгоҳ дар ҳайати асосӣ сазовор мешуд, Карим тавонист онро ба даст орад ва баъдан мавсими даҳумро бо Реал Мадрид гузаронд. дар якҷоягӣ бо ин даста Бензема соҳиби 18 ҷоиза гардид, аз ҷумла 4 ҷоми Лигаи Қаҳрамонҳо шуд. Бензема пас аз Какаи бразилӣ, Криштиану Роналдои португалӣ ва Раул Албиол чорумин бозингари мавсими гузариши Реал Мадрид буд. 9 июл Карим Бензема расман ҳамчун бозингари нави Реал Мадрид шинохта шуд. муаррифии ҳамлагар дар Сантьяго Бернабео тақрибан бо иштироки 15-20 ҳазор тамошобин баргузор шуд. Карим Бензема 15-умин бозингари фаронсавӣ дар таърихи дастаи Мадрид гардид. вай рақами 11-ро дар даста соҳиб шуд. пас аз он ки Раул ба Шалке рафт, Криштиану Роналдо рақами 7-ро аз они худ кард ва Бензема бошад рақами 9-ро гирифт. Бензема дар ҳамаи мусобиқаҳо дар 10 бозӣ 10 гол зада ба боварии Жозе Мауриньо сазовор гашт. аз ҷумла 3 дубл анҷом дод бар зидди дастаҳои Малага, Расинг ва Эркулеса. дар маҷмӯъ дар мавсими 2010-2011 Бензема 48 бозӣ гузаронида 26 гол задааст. бо шарофати бозии хубу голҳои зебояш тавонист якбора ду дастовардро ба даст орад. ӯ пас аз Леонел Месси дуввумин бозингаре гардид, ки дар 15 бозии пайдарпай дар Лигаи Қаҳрамонҳо гол зад. инчунин бозингари сеюми Реал Мадрид бо 50 гол дар ин мусобиқа дониста шуд. намоишҳои пойбозиҳои Бензема дар Испания аз ҷониби сармураббии даста Зинедин Зидан баҳои баланд дода шуд. Каримро афсона номид ва инчунин ӯро ба Криштиану Роналду муқоиса кард. дар моҳи феврали соли 2020 Бензема шаҳрномаи худро бо Реал Мадрид то соли 2022 тамдид кард. рӯзи 1 март фаронсавӣ дар бозии 500-умини худ дар ҳайати Реал Мадрид баромад кард ва 14-умин бозингари таърихии даста ҳисобида шуд. Карим Бензема навиштааст: падару модари ман аз Алҷазоиранд. ин кишвар дар дили ман мебошад, аммо ман барои мунтахаби Фаронса футбол бозӣ мекунам. дар моҳи ноябри соли 2015 Бензема аз ҷониби полиси Фаронса ҳамчун айбдоршаванда дар парвандаи тақаллубӣ дастгир карда шуд. 10 декабри соли 2015 маълум шуд, ки Карим Бензема аз бозӣ дар тими миллии футболи Фаронса боз дошта шудааст. дар ин бора президенти Федератсияи футболи Фаронса Ноэл Ле Грей хабар дод. ин қарор ба сармураббии дастаи
منتخب فوتبال فرانسه دیده دشم رسانیده شد. جایزه‌های به دست آورده کریم بنزما در کریرای فوتبال بازیش. فوتبال بازی سال در فرانسه 3 مرتبه 2011, 2012 و 2014 بهترین نشانزن چمپیونات فرانسه 2008 غالب براو ترافی 2008 نشان دهنده گل 300مین لیگ قهرمان‌های اویفا ریال مادرید اولین فوتبال باز فرانسوی که در لیگ اسپانیا 150 گل زده است. 3 فوریه سال 2014 بنزما صاحب دخترچه شد با اسم ملیا. 5 می سال 2017 در اویله فرانسوی یک کودک دیگر تولد شد که اسم او را ابراهیم گذاشتند. بینندگان گرامی، این بود آن همه دلیل و معلومات هایی که دائره فوتبال باز فرانسوی کریم بنزما به شما پیشنهاد نمودیم. تا بخش های دیگر خیر.